хоҷагиҳои деҳқонии Аламшоев, Беҳрӯз, Абдурасул ва Зокирҷон нисбат ба соли гузашта кишти қулфинайро зиёд намуда, дар натиҷаи самаранок ва оқилона истифода бурдани заминҳои кишоварзӣ ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд. фирӯза Муродова дар хоҷагии деҳқонии Беҳрӯзхолов солҳои зиёд аст ки бо аҳли хонавода дар замини ихтиёрдоштаашон самаранок меҳнати софдилона менамоянд. иброз доштанд барои ҳосили хуб ба даст овардан заҳмати зиёд лозим аст. 8 моҳ мо меҳнат мекунем ки ҳамин чиза ба даст биёрем, зиндагии худа пеш барем. киштукораш бисёр масалан 6 бори меҳнат дора, ила чобақ кардан дар кор, дору додан дар кор, меҳнати зиёд мекунем ки қачиса ба истифода бибарем. дар 20 сотиқ замин навъи Викторияро ки аз Федератсияи Россия дастрас намуданд кишт намуда, нисбат ба соли гузашта дар натиҷаи коркарди хуби агротехникӣ ҳосили фаровон ба даст оварданд. аз 15 апрел инҷониб маҳсули дастранҷи хешро ба фурӯш гузошта, соҳибкорон аксари замин маҳсулотро бо нархи дастрас харидорӣ намуда ба бозори истеъмолӣ ворид мекунанд. хоҷагии деҳқонии Абдурасул дорои 1 гектару 20 сотиқ замин буда, аз соли 2015 инҷониб дар парвариши қулфинай машғул мебошанд. масъулони хоҷагӣ дар баробари саҳмдорон сокинони маҳалларо дар ҷамъоварии ҳосил дар ҳар як мавсим ҷалб намуда, подоши меҳнати онҳо сари вақт пардохт мегардад ки ба ин васила ба сатҳи зиндагии онҳо мусоидат менамояд. аз 15 апрел саркарда маротибаи даҳум аст ки маҳсули меҳнати саҳмдорон дар нуқтаҳо ва бозорҳои марказӣ ба фурӯш бароварда шуда, дастархони сокинон бо ин анвои аз ҷиҳати экологи тоза таъмин мегардад. аз моҳи август шинондани ҳамин иҳоли ҳаминро сар мекунем, нигоҳубинашро то моҳи сентябр октябр. баъд моҳи сентябр октябр нуриҳои миналла дода, моҳи январ феврал камтар намегирем. баъди ин алафҳои бегонаро айдрунаш тоза мекунем. аз солҳои пеш ба дастӣ анҷом медодем. ана ҳозираш ина муддати 3 сол шид ки мо ҳамира ба воситаи техника истифода мебарем. ҳосили қулфинай дар хоҷагиҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Кирви ноҳияи Вахш хуб ба мушоҳида мерасид. Сулаймон Давлатов дар хоҷагии деҳқонии Зокирҷон ба ҳайси роҳбар фаъолият менамояд. замини дар ихтиёр доштааш 1 гектару 50 сотиқ буда, маҳсули дастранҷи хоҷагидорон имрӯз ба шаҳру ноҳияҳои вилоятҳои Хатлон, Суғд, Бадахшон, шаҳри Душанбе, давлатҳои баҳамдӯсту ҳамсоя Афғонистон, Қирғизистон ва Узбекистон содирот мегардад. соли пеш клиникое ки маҳаллӣ буд, мо ба содирот бароварда наметавонистем, овшаванда буд. то Душанбе ҳами сифаташро гум мекард. ана и бошад муддати 2 рӯз талаф намеёвад. маротибаи ҳафтум аст ки ҳосили дастранҷи марди деҳқон содирот мегардад. ҳар рӯз ба андозаи то 600 килограмм қулфинайро аз сари замин харидорон дастрас менамоянд. чуноне мушоҳида мегардад ҳосили қулфинай дар замини ихтиёр доштаашон фаровон аст ва хоҷагидорон иброз доштанд ки то 20 май метавонанд бозорҳои истеъмолиро бо қулфинаи шаҳдбор таъмин намоянд. тавре маълум гардид, кишти қулфинай ки соли гузашта 290 гектарро дар бар мегирифт, имсол бошад ба 390 гектар расонида шудааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки заҳматкашони деҳот дар натиҷаи ҳосили дилхоҳ ба даст овардан кишти қулфинайро зиёд намуда истоданд. аз суҳбат бо саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ маълум мегардад ки дар натиҷаи меҳнати аҳлонаву самаранок аз як замин метавонанд то 3 ҳосил ба даст оваранд. оғоз аз нимаи моҳи май кишоварзон барои коркарди қулфинай барои соли оянда ва кӯчати қулфинай 4 сотиқро ҷудо менамоянд ва дар боқимонда заминҳои корам, маккаи дон ва маҳсулоти лӯбиёдонагӣ кишт менамоянд.